ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мошини фурӯшӣ. Бо шумо ҳастам Рамазон аз ҳамин канал. бо диққатар видеонаворо то охир тамошо мекунем. бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз Daewoo Tico саршдагӣ то Toyota Camry ки мошинҳои шумо дар комментария нависондагӣ будем, дар ҳамин ҷо ҳам ҳузур доранд. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 136 сомонӣ. касоне ки дар канали мо то ҳозиро обуна шидагӣ нестед, обуна шавед. дар видеои мо лайкро бигзорам. мо мегзарем ба беҳтарин мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. бо диққатар видеонаворо то охир тамошо мекунед. якум мошини фурӯшии мо мебошад Daewoo Lacetti ки соли барояш 2006 мебошад. дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар бохтар. сӯзишвори бензин газа, объём моторош 1.6, коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 33000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонем 241000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш седан мебошад. мошина гуфтагие ки ҷои шидаш 33000 мебошад. такси задагӣ нест, мотор ходовош 100%, 4 баллони нав дорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дуюм мошини фурӯшии мо мебошад Tangana ки бисёр бародарон хоҳиш кардагӣ буданд. соли барояш 2008 дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар ҳисор. нархаш 20000 сомонӣ мебошад. ба рубл бигардонем 146000 рубл мешавад. мошина гуфтагие ки дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад, 4 та баллони нав дорад. моторш айрӯи миллион мебошад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. сеюм Daewoo Tico соли барояш 1996 мебошад. дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. сӯзишвори бензини холия, объём моторш 1 литр, коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 14900 сомонӣ аст. ба рубл бигардонем 109000 рубл мешавад. мошина гуфтагие ки ходовоиш часп мебошад. моторш шудагия. агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. чорум Daewoo Nexi соли барояш 1996 дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газ мебошад. объём моторш 1.6, коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 15000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонем 109000 рубл мешавад. ранги мошин сиёҳ аст, кузаш седан мебошад. мошина гуфтагие ки дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад, 4 баллони нав дорад, 5 моҳи дига сурок дорад. документош агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. панҷум мошини фурӯшии мо мебошад Toyota Camry ки соли барояш 2016 сол аст. дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин холӣ мебошад. объём моторш 2 литр, коробка передачаш автоматика мебошад. нархи мошин 205000 сомонӣ аст. ранги мошин сафед аст, кузаш седан. мошина гуфтагие ки ҳама ҷош 100%, ягон камбудӣ надорад. фурӯхта мешавад наличи алиши ҳам аст ба ягон Mercedes E-Class. агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ба касоне ки дар канали мо то ҳозиро обуна шидагӣ нест, обуна шавед. дар видеои мо лайкро бигзорам. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. бо диққатар видеонаворо то охир тамошо мекунед. шашум трактори MTZ-82 соли барояш 2008 дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад.
қарор дорад дар бохтар Қурғонтепа. Нархаш 80,000 сомония. Трактора ҳамаҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад. Коробка моторша заводуской гуфтага. Агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳафтум, Daiwo Matiz. соли бароишаш 1998 дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар ашт. сӯзишвори газ бензин мебошад. Объём мотораш 1.6. коробка передачаш механика мебошад. нархи мошини 16000 сомония. ба рубл бигардонем 117000 рубл мешавад. мошина сасаниша тенҷи баъд гуфтеса документош ҳамаш 100%. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ба мо мегузарем ба дигар мошини фурӯшӣ. бо дихатар видеонаворот то охирш тамошо мекунем. ҳаштум, Toyota Mark D. соли бароишаш 1996 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Исфара. сӯзишвори газ бензин мебошад. объём мотораш 5 литр. коробка передач автоматика. нархи мошин 17000 сомония. ба рубл бигардонем 124000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш седан мебошад. савдо мешавад дар пеши мошин гуфтагӣ. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ноҳум, мошини фурӯшии мо мебошад Daiwo Tico, ки соли бароишаш 1996 дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар Ҳисор. сӯзишвори бензин газа. объём мотораш 1 литр. коробка передач автоматика мебошад. нархи мошин 19000 сомония. ба рубл бигардонем 139000 рубл мешавад. мошина гуфтагие ки ҳамаҷош 100%. документош то охири сола мебошад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шудагӣ неста, обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегузарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. даҳум, Mercedes Sprinter. соли бароишаш 2006 сола дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 75000 сомония. мошина сасаниша почти нав гуфтеса. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегузарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон аст. 11. мошини фурӯшии мо мебошад Opel Caravana, ки соли бароишаш 1993 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газ мебошад. объём мотораш 1.6. коробка передач механика мебошад. нархи мошин 21000 сомония. ба рубл бигардонем 153000 рубл мешавад. мошина ҳамаҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад. мотор хадавоиш вагонӣ мебошад. салонаш люкса гуфтагӣ. алиши буда ба Opel Hatchback ва Opel Sedan. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 12. Tangen. соли бароишаш 2006 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 16000 сомония. ба рубл бигардонем 177000 рубл мешавад. мошина гуфтагие ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор хадавоиш 100%. ягон камбудӣ надорад. балонош нав мебошад. салонш ҳам нав кардагиаст. танҳо документош тамом шудагиаст. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шудагӣ неста, обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегузарем ба дигар мошини фурӯшӣ. бо дихатар видеонаворот то охирш тамошо мекунед.
13 ماشین فروشی ما باشد یا Opel Zafira که سال بروریش 2002 سال در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد در کلوب سوزشوری گاز بنزین می باشد ابیا موتورش 1.8 коробка передач механикай нархи мошин 47000 сомония ба рубл бигардонед 343000 рубл мешавад. ماشین گفته‌ای در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد سراچ نفروخته میشود موتور خدماتش 100% می باشد حجتاش قطعی تنیرافتش 6 ماه دیگه سوراخ دارد. اگر خریدار انیق باشید مرحمت رقم‌هایشان در روی اکرانی شما می توانید مراجعه کنید و معلومات پورا را دریافت کنید. دوستان عزیز ویدیو نواری ما با آخر میرسه. در همینجا خرید تا ویدیو دیگر سربلند و خانه آباد باشید. دستگیری کردن ما را فراموش نسازید.